додгоҳи вилояти хатлон 2 нафарро дар куштори як хонавода дар ҷайҳун гунаҳкор дониста ба ҳабси абад маҳкум кард. машқҳои муштараки низомии тоҷикистону ӯзбекистон дар машқгоҳи Тирмиз. долонӣ ва хон, як водии танг дар минтақаи стратегии шимоли Афғонистон, ки то чин тӯл мекашад, ба дасти толибон гузашт. тоҷикистон дар рейтинги суръати интернети мобилии ҷаҳон аз охир ҷойи ҳафтум шуд. додгоҳи вилояти хатлон 2 нафарро дар куштори як хонавода дар ҷайҳун гунаҳкор дониста ба ҳабси абад маҳкум кард. инҳо Маҳмад Ғайюр Ҳайбуллоев ва Қиёмиддин Насриддинов мебошанд. Адолат Шерматова, ҳамсари Қиёмиддин Насриддинов, ҳамчун шарик дар ин ҷиноят ба 28 соли зиндон маҳкум шуд. рӯзи 12 июни соли 2021 дар деҳаи Таргоқи ноҳияи ҷайҳуни вилояти Хатлон Аҳлиддин Маҳмадови 39 сола ва 3 кӯдаки 8, 13 ва 14 солааш кушта шуданд. ҳамсар ва писари 11 солааш зинда монданд. маҳз Латофат Азизова қотилони эҳтимолии хонаводаашро ҳангоми рӯбарӯкунӣ дар тафтишоти пешакии мақомоти корҳои дохила шинохтааст. наздикони маҳкумшудагон гуфтанд, ки бо ҳукми додгоҳ розӣ нестанд ва аз он ба додгоҳи олии Тоҷикистон шикоят хоҳанд бурд. машқҳои муштараки низомии Тоҷикистону Ӯзбекистон бо унвони Иттиҳод 2022 дар машқгоҳи Тирмиз оғоз шуданд. ҷонибҳо пас аз истиқрори низомиёни тоҷик дар гарнизони Тирмиз нақшаи иқдомоти муштаракро тибқи идеяи баргузории тамриноти низомӣ мавриди омӯзиш қарор доданд. дар нуқтаҳои таълимӣ ва мавзеи монеаҳои машқгоҳи Тирмиз низомиёни Ӯзбекистон машғулиятҳо гузаронида, тарзу усулҳои муҳорибаи наздик ба мавзеи бехавф бурдани маҷрӯҳон ва рафъи ҳамлаи душмани эҳтимолиро намоиш доданд. хизматчиёни ҳарбии Тоҷикистон низ имкон доштанд, ки дар ин намоишҳо иштирок карда ҳунарнамоӣ кунанд. долонӣ ва хон, як водии танг дар минтақаи стратегии шимоли Афғонистон, ки то чин тӯл мекашад ва Бадахшону водии Чупарсон Гилгит-Балтистонро аз ҳам ҷудо мекунад, ба дасти толибон гузаштааст. расонаҳои маҳаллӣ гузориш доданд, ки рӯзи 27 июл як гурӯҳи толибони мусаллаҳ ба постгоҳи марзӣ ва хони Покистон дар наздикии кӯли Карабар ҳамла карда, ин минтақаро ишғол карданд. дар ҳамин ҳол сокинони маҳаллӣ афсарони иктишофии артиши Покистонро барои нокомӣ дар дифоъ аз қаламрави худ интиқод карданд. толибон бо тасарруфи долонӣ ва хон умедҳои Покистонро барои дастрасӣ ба Осиёи марказӣ барбод доданд. Покистон ҳамеша мехост, ки дар долонӣ ва хон як пули шоҳроҳӣ бунёд кунад, то ба Осиёи марказӣ тавассути убури Афғонистон дастрасӣ пайдо кунад. гуфтанист, атрофи долони танги ва хон 6 кишвар аз ҷумла Чин, Эрон, Покистон, Тоҷикистон, Туркманистон ва Ӯзбекистон ва ҳамчунин Афғонистон ҷойгиранд, ки маҳз ҳамин долон ин кишварҳоро аз ҳам ҷудо мекунад. қирғизистон дар як соли охир тавонист дар радабандии Speedtest Global Index дар рейтинги суръати интернети мобилии ҷаҳон як зина боло равад ва ҳоло дар байни 139 кишвари ҷаҳон дар ҷойи 91 қарор дорад. суръати миёнаи дастрасӣ ба шабакаи ҷаҳонии интернет ва зеркашии мундариҷа тавассути шабакаҳои операторони мобилӣ то 20/196 мегабит дар як сония ва суръати зеркашии файлҳо ба интернет то 9/6 мегабит дар як сонияро ташкил медиҳад. аз рӯи ин нишондодҳо қирғизистон бо кишварҳои Аргентина, Мавритания, Муғулистон ва Уганда дар як сатҳ қарор дорад. миёни кишварҳои Осиёи Миёна аз рӯи суръати интернети мобилӣ ҳамоно Қазоқистон пешсаф аст, ки якбора дар радабандӣ 6 зина боло рафта ҳоло дар ҷойи 82 қарор дорад. ӯзбекистон дар радаи 117 аст. дар бораи суръати интернети мобилӣ дар Туркманистон маълумот мавҷуд нест. Тоҷикистон бошад дар байни 139 кишвари дунё аз охир дар ҷойи ҳафтум аст ва дар радаи 132 қарор дорад. ба 10 радабандии беҳтарин Норвегия, Имороти Муттаҳидаи Араб, Булғористон, Кореяи Ҷанубӣ, Қатар, Ҳолланд, Кувайт, Дания, Арабистони Саудӣ ва Чин шомиланд. суръати дастрасӣ ба интернет тавассути дастгоҳҳои алоқаи мобилӣ ба ҳисоби миёна
аз 98 аз 113 то 126 аз 196 мегабит дар як сонияро ташкил медиҳад.